салом духтарако сӯзе назен саломати хуба ина нигоҳ кунен бархтои падбаланд гуфта буден марҳамат камуш мондагиай падбаландо аксия рафтистай ҳамаи ҳамина ҳозир 500 сомонӣ кардаган даётон боша 600 550 буд ҳозир нархошон 500 сомон шудагиай дубайски бархти падбаланди хушрӯ марҳамат кадомеш дар кораи духтаро ҳозир ман цветои будагиша якта ба якта шумода нишон метим бинен боварӣ дорум махқултон меша мана марҳамат инаи цветчам беҳад цвети хадавояй хушрӯвай цветиш фасонакае ина марҳамат ира бинен духтаро 500 сомон ина кадомеша мегирен 500 сомонӣ ана и цветам ҳастай цвети беҳад фасонакай духтаро марҳамат 600 550 кам набуд ҳозир бошад 500 сомон пати ё баланди хушрӯай духтаро ира бинен чихе серпати фасонай ана бадана и модел ҳастай нигоҳ кунен инаи цветчам аҷоибай боварӣ дорум ки и цветчам махқултон мешава аз наздик бинен мана сиёҳу шахсан махмон гирифтем қа фасонай ки бовар кунен духтарако беҳад хушрӯай штомонам да гирифтем на шута пуштеста ҳичи намешава беҳад фасончая ям сиёҳша ана баданаи цветои необычный го хело мепурсан ку духтарако марҳамат ина дар кортон боша анами цвети фасонака ина необычный бархат бисёриё ҳама цветоша қариб дорам бархатора бо ягон цвети нав меган ина марҳамат салат вира мегирен цвети баҳорӣ рӯшанак мепӯшен ана инчунин анаи рангам ранги хушрӯй аст ки мана биненда духтаро маҳқултон мешава хулоса и шашта фасон беҳад хушрӯ инами қарасветкаш мондагиай аксия шудагиай духтаро нархшона 500 сомон кардагиан марҳамат дар кортон боша вай кунен духтаро муроҷиат кунен дар равакак доставка кунемтона инами сирен вира мекован духтаро марҳамат чихеле ки ма ҳами ранги амира нишон дода натонистам шумода ина сирени ви беҳад хушрӯвай распродажа шудаи 500 сомон марҳамат падбаланди фасони хушрӯви дубай ина касе дар корай метавонен дархост кунен анаиам ҳастай мана марҳамат нигоҳ куненда чихе хушрӯвай и цветчам цвети фасонакай марҳамат метавонед аз инам интихоб кунен доставкатон мекунан мана ана тамошобино нигоҳ кунен и электра кабути электра марҳамат ина дар кортон боша метавонед аз анаминам дархост кунен бинен чихо хушрӯ расветкаш хулоса дӯстони азиз ҳамаи ҳамин аксия шудагиай бархтои падбаланди фасонай инами қадцветш ки мондагиай аксия эълон кардагиан нархшон 500 сомон мана и шашта хушрӯ интихоб кунен дар равакак шумода бурда доставка мекунан нигоҳ кунен ина бинен чихе фасончаян ҳамаш расветкои хадавоӣ